Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикони канали Автолайф. Чӣ хел ҳастем бародаро, соз ҳастен, хуб ҳастен? Умедвор ҳастам ки ҳама каса соз ҳастен, хуб ҳастен. Имрӯз як навори аҷоиби дигар аз мошинбозори Душанбе омода кардам ки боварӣ дорум барои шуморо маъқул мешавад. Тамошо мекунем, албатта ки лайкҳоро бигзорен ва ба шумо тамошои хубу бо фароғатро таманно дорем. Мерседес Е-класс кузовҳои 211 солаш 2007. Так, ҳуҷҷат тонировкаш як сол. Ана тамошо мекунем, хоҳишмандо агар маъқултон шавад, номрои бародара мемонем, занг бизанем, бо барои шуморо бештар маълумот метаҳам, бо арзона мешавад. Так, чорта баллони нав. Салон як тамошо кунем. Так, кожаный салон барои электро, чорон нав. Люкам дора. Ина Автолайф. Автолайф, ва. Так, даро электропакет, обогрев, лифт, автопилот, мультирул, пробегиш 183 000, автомат, кондиционерам кор мекунад, люкам дора. Объёмаш 3,5 бензин. Бахшад, чанд сум гуфти ака? Хоб, 115 000. Номро телефон абгу ака монем. Номро телефон абгу монем. 5 0 5 0 83 83. Хоб, 115 000 бо муомилаани дора, бо савдоам мешавад. Тойота Кемри бародаро, Кемри 5 2015 сол. Так, ози ҳам аҷо шахс шума навор мегирем, тамошо мекунем. Ана салон шак съёмка мекунем, салон шам як тамошо мекунем. Кожаный салон, дару электро, кондиционери пеш, хафу, ана сиденьҳои гарм, хунук ҳардуш кор мекунанд. Ози агар пешам мегирам, объёмаш 3,5 ва 6 цилиндра. Хуб, коробка автомат, монитор, кондиционер, бор компютер, климат контрол. Ҳамин мотор 3,5 бензин холӣ. Чанд сум ака нархаш? 22 000 доллар. Хай, бо ма ба тоҷикӣ конвертатсияш мекунам. Так, номро телефон абгу ака монем. 55 10 11 112. Ҳам расход чандта дорам? Я 15 та мехӯрам. Так, Тойота Кемри бародаро, Кемри 2007 сол. Так, Европа, свеча хайхтон дидистен. Мошин номро Россия қатияй. Ана ку даро шави кака. Харидори ана чӣ бошем? Уши, уши. Харидори аниқ бошем, бачаҳо, занг бизанед, қадяка қатяк чақчақ мекунен, бо арзонан мекунанд. Так, дару электропакет, обогрев, ана коробкаш автомат, кондиционер, мультирул, белюк, электронный монитор, чехолон нав. Так, объёми мотору 3,5 ай бензин ай ё газам дора? Да, 11 литр расход дора. Ира чанд сум гуфтеси ака ба нақша? Бо муомила дора. 75 000 бо муомила дора. Срочно фурӯшӣ. Так, номрои телефон абгу ака монем. 007 3 6 3 6 3 7. 3 7 номерои чай регионаш. Се тафти Россия. ВАЗ 2107 бародаро, ана барои шуморо амира пешкаш мегардонам. Соли 84 леки мошинча тоза ира бинед, худтон як тамошо кунед, хеле састани хубаш ба филм кам ай. Хеле ин масъалаи кузов штағои ана задагӣ пусидаги хеле чизо надорад. Додар 100% гарантиш қатъи ай магазин хона рафтаги, ҳай кираги нест, ай хона бозор омадаги ай. Ягон чи надорад, ҳамаш дар дони худ, ягон чиз бегуна ёфти агар мошина қабул накунӣ, ягон чиз бегуна боша агар. И свечам хеле биди худтон алиш. Свеч родной, свеч родной, родной. Хоб, куҷода гаштаги? Ин ҳами шарда, шарда, 33 микрорайон. 33. Хоб, як тамошош мекунем бачаҳо, бинед худтон хай бо худтон. Ана хел мошинча тоза, хушрӯям тағоӣ мега ки ана мошин кам гаштаги. Пробегиш ҳамагӣ 35 ҳазор ай. 4 та баллони нав. Ана документош тамом шудаги ай. Так, салон шаг мегирем, салон шам як тамошо кунед. Ишқам 07 баъзе 07 ҳамин навтаруан и тоза хушрӯ буда. Ина глимчош қати ҳамаш қоида. Ина потолок шам як тамошо кунед. Объёми 03. Ина иҷа характеристикаш на нависондагӣ 2103 объёми моторш. Так, солш 1984. Бензин. Эва хчо завушан. О. Юра тағои худа задӣ. Ё кор мекунанд? Ина чиёи задагӣ ку дар палинтери. Я гирёншон ку? Ина шат ша гуфтаем ку я гирёнш ку гирёнши? Любой тараф тоб мехӯраме. Клича наёфте сай чи таве. Ну не, ай заряд надора климаторш. А климатор заряд надора. Не, нашид гирён. Ё мумкин шавда гирён мешаванд. Ё шавда албат гирён мешаванд. Хоб, чанд сум гуфтӣ рава тағои нақша? 35 та бо савдо мекунем. 35 ҳазор бо савдо? Савдо дора. Баъд қимати баъд нагуфтӣ сай нақша? Хай, ма ҳама ӯро на, харидори таранг боша агар, маълум айда харидор. Вот ҳама ӯро бо арзон мекунӣ хане? Ина пробеги 35 ҳазор. Хоб, номерои телефон агу тағоӣ монем. 919 919 96 96 91 91 83 83. Чӣ хеле масъалаи кашишеш чӣ хеле ира? Охи мошинам чӣ хеле мекаша? Соза охи 100%. Мотор лишний расход надорам? Мотор хеле расходи лишний надорам? Не, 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 не. Крайслер бародаро солош 2006, объёми 3.5 бензин. Расход як 12 литр расход дорад. 4 та баллони нав хати айна хитон ҷедистен ҳолати мошина бо 4 та комплект дигаам дора. Як сол ҳуҷҷатошай. Масъала ин кузов чӣ хеле рака? Надора, ягон чи хеле. Ҳамин заводской краскаш. И киҷода гаштагиай ба? Турсунзода шаҳр. Шаҳри Турсунзода, хеле туй пуй бирай вай мешавад? Конечно мешавад. Я заказ ҳам қачан аст на? 600, 800, 1200 мешавад, вобаста ба ҷоша, вобаста ба раш. Раш. Салон шаҳр мегирам, салон шам як тамошо кунем бародаро. Барош ҳам хеле ҳабиш нуй мешавад. Ҳастай ягон ягон ташки хеле боло қатъиян нуй мешавад. 14 электро, обогрев лифт, автопилот. Пробегиш 153 ҳазор. Автомат, кондиционер. Камераи қафо пеш ҳамаш қоидавӣ кор мекунад. Инай баллонашон дар қафо буда. Ина падаркан ёш барои касе агар бихарам. Суратҳои ӯ диски қатиш суратҳош ҳаст. Чанд сум гуфти як яра нақша? 70 та бо муомила дора? Вариантҳои алиши дора фақат сум. Хуб, ҳамон ҳамон мешава. 907 70 71 60. Занг бизанед, яка бо барои шуморо бештар маълумот метаҳанд.